дар он ҳолате ки мана бисёр лату кӯб мекардам, судаи ғайриқонунӣ мекарданд. Судиё мана интизор буданд. Сангинзода Ғайрат, судяи муовини якуми Сино Раъно кӯдакома гирифтанӣ буданд. Шиканҷаҳои бениҳоят зиёд медоданд. Туҳматҳои ғайриқонунӣ мекарданд. Азобу шиканҷаҳои бениҳоят зиёд медоданд. лекин дар чанд сол боз лекин фирор аз ватан мехостум кардам. $4000 имма Холмурод ва Раъно да додум ФМС да. лекин ягон кор ёрдам накардан. Фирор аз ватан кардан натонистум. Бурдан уведен Нурхонов, Назарзода, кормандони Адел Сино 2 бо барати Қаҳоров ҳама рафтан до уведе лату кӯб кардан. Чунон лату кӯб кардан ки дар зимистони хунук тарки хона кардам. Тарки хонае ки бо ови дидаву хунуҷони худ ман харидорӣ карда будам. Бо 3 фарзандам, модари кӯҳансолам. Ман тарки он хона кардам, рафтам. 3 фарзанди ноболиғи ман беморӣ шуданд. Касали свинка айхунукӣ, модари кӯҳансоли ман. Маҷбур шудам мане ки омӯхтани духтурӣ надоштум, ягон маълумоти духтурӣ надоштум. Ҳамаи ҳамина сӯзандору худам кардам. Барои ки ба балницаам омадан. Мо тия маҳруми фарзандӣ мекунем, фарзандони тия ба Сурия мебарем, мефурӯшем. Кормандони органи милитсияи тоҷик ягон кор намекунам ба ҷуз аз ишқварзӣ. Рӯзои шанбе Хони Фаромӯз ва Раъно айки меомад, корманди дастгоҳ меомад, мо ҳаққи буромадан надоштем. Дар куҷо Нусратулла Махсум доми сад хонаи 15 ки хонаи 14 хони шахсии ман буд. Вақте ки ба ё ишқварзӣ медон рӯзи шанбе рӯзи қабул буд, мо ҳақ надоштем берун буроем, барои чи ки мумкин набуд. Ин бедодгарӣ кормандони дастгоҳ мешавад. Мо чӣ кор кунем? Ба куҷо занем сари худ? Мехоҳам ронандагӣ кунам, луқмаи нон ёвум, намемонанд. Мошин ма гирифтам ба бурдан. Як хонае додан ки ман бояд фурӯхта наметавонам. Хонае ки ман $53500 има харидам гирифтам. Бороборияте ки Қаҳорова Чаман, Назарзода Экром, Назарзода начальник УВД, Искандаров Акбаршоҳ, фарзанди муовини прокурори якуми шаҳрӣ, ҳамаи кормандон худ шуда вишка доранд. Кормандони орган мо ба куҷо муроҷиат кунем? 3 фарзанди ятим болои сари ман, модари кӯҳансоли ман, хонаи гирифтагии ман ба куҷо муроҷиат кунам? Сари сахма ба куҷо занам? Халқ рост мегӯяд. Органи милитсияи тоҷик нест, ҷинояткорони пагондоранд. Қурбонов мана зада буд. Қурбонов зада буд, ҳозир гаида кор мекунад. бовар мекунен да гаи ҳама ҳами ҳодисаҳои садамаи бояд сабти навор кунанд, да викидетсиян пинҳон мекунанд. Ки буд шаҳри бехатар буд? Раҳмонов Иброҳим ки буд шаҳри бехатар буд? лату кӯб мекард, ғайриқонунӣ фотошоп мекард, бурдан муовини якуми Раҳим Рамазон карданд. И чӣ бедодгария? Ҳама ҷинояткоро пагондоро шудиянд. Халқи содиқи ватан дӯст дора, беруни ватан шудиста. Ёрдам те $4000 ма гирам. Ман ягона фарзанди модармон. Ман 3 фарзанди ноболиғ ятим дорам. Ёрдам те хона ман пул ма гирам. Хонаи мана ки вайрон кард? Корманди органи милитсияи тоҷик Қаҳорова Чаман. Сино якда паспорти фальшивиша қабидан. Сино сомонида бурдан начальник паспортный стол каданша. Фикр куне? Бедодгарӣ аи зиёд намешавад.